дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. вакилони парлумон ба дидори мардум рафтанд, паёмро шарҳ медиҳанду мушкилашонро мешунаванд. роҳи душанбе хуҷанд танҳо барои нақлиёти сабукрав боз шуд. ба сараш 3 бор босамк зад. боздошти марди 34 сола бо иттиҳоми куштор. талаботи вуруд ба Ӯзбекистон тағйир ёфт. тӯъфони бузурги рек кишварҳои халиҷи Форсро фаро гирифт. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Юниса Атамуллоева. салом. вакилони маҷлиси намояндагони Тоҷикистон аз санаи 15 март вохӯрӣ бо интихобкунандагонашон оғоз карданд. муҳаммад Ато Султон, сухангӯи маҷлиси намояндагон ба Спутник Тоҷикистон изҳор дошт, ки вакилон барои мулоқот бо интихобкунандагон ба минтақаҳо рафтанд. ба иттилои манбаъ, сафари кории вакилон ба вилоятҳои Хатлон ва Суғд, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва минтақаҳои тобеи ҷумҳурӣ аз санаи 15 март то 25 март идома хоҳад ёфт. ҳангоми қарор доштани вакилон дар минтақаҳо, онҳо тасмим доранд паёми навбатии президентро шарҳ диҳанд ва аз назари интихобкунандагон доир ба ҷараёни қонунофарӣ огаҳӣ ёфта, бо вазъи иҷтимоиву иқтисодӣ ва мушкилоти аҳолӣ аз наздик шинос шаванд. раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Тоҷикистон Маҳмад Тоир Зокирзода низ аз вакилон дархост намудааст, ки ба вохӯриҳо бо интихобкунандагон ҷиддӣ омодагӣ гирифта, ба мушкилоти онҳо гӯш андозанд ва ҳамаи бандҳои паёми президентро возеҳу равшан ба онҳо шарҳ диҳанд. аз намояндагии Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар ноҳияи Айнид ба Спутник Тоҷикистон изҳор доштанд, дар ҳоли ҳозир роҳ ба ҳарду самт боз аст, аммо танҳо барои нақлиёти сабукрав. шаби гузашта роҳ аз ду самт кушода шуд, аммо танҳо барои нақлиёти сабукрав. барои нақлиёти боркаши калонҳаҷм ва ядактор ҳоло манъ аст, зеро тозакунӣ ва васеъкунии роҳ аз тарма идома дорад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон низ хабар дод, ки барои рафъи оқибатҳои офатҳои табиӣ Вазорати нақлиёт ва хадамоти роҳи АРС техникаи махсус ҷудо карданд ва роҳҳо тоза карда шуданд. ҳама воҳидҳои Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ба сабаби тағйирёбии обу ҳаво бинобар боришоти шадид ва ҳолатҳои фавқулодда ба шакли мукаммали хидматрасонӣ гузаштанд. наҷотбахшони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда навбатдории шабонарӯзӣ дар хатсайрҳои асосии кӯҳии кишвар Душанбе Хуҷанд ва Душанбе Ванҷро идома медиҳанд, афзудааст манбаъ. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда мегӯяд, аз сабаби боришот ва баланд шудани заминаи ҳарорат дар ноҳияҳои кӯҳии ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, нишабиҳои ҷанубии қаторкӯҳи Ҳисор ва қисми ғарбии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, инчунин хавфи фаромадани тарма, сангрезӣ ва сел вуҷуд дорад. ҳамчунин яхбандӣ дар ағбаҳо ва қитъаҳои кӯҳии роҳҳо боқӣ мемонад ва эҳтимоли фаромадани туман дар водиҳо ва доманакӯҳҳо дар назар аст. аз ин лиҳоз Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда такрор ба такрор ба аҳолӣ муроҷиат кард, ки аз сафар ба минтақаҳои хатари тармафароӣ, ҷамъоварии ҳезум ва дигар зироатҳо дар манотиқи Доманакӯҳ ва Кӯҳистон чаронидан ва шикор худдорӣ кунанд, афзудааст манбаъ. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон аз боздошти як марди 34 сола хабар медиҳад, ки дар куштор муттаҳам мешавад. тибқи иттилои дафтари матбуоти ин ниҳод, боздоштшуда сокини шаҳри Хуҷанд буда аз сӯи маъмурини пулис дастгир шудааст. ном бурда санаи 6 марти соли 2021 тахминан соатҳои 18:30 ҳангоми дар кӯчаи ваҳдати шаҳри Хуҷанд қарор доштанаш бо марди 36 солаи сокини шаҳри Гулистон ҷангу ҷанҷол намуда, бо санг 3 маротиба ба сари номбурда задааст, афзудааст манбаъ. манбаъ мегӯяд, дар натиҷа ҷабр дида, ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта, дар беморхона ба ҳалокат расидааст. нисбати гумонбаршаванда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 110 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда, тафтишот идома дорад. акнун барои ворид шудан ба кишвар санади манфии ташхиси коронавирус лозим намешавад, вале баъзе ҳуҷҷатҳо ҳамоно ҳатмӣ аст. қоидаҳои вуруд ба ҷумҳурии Ӯзбекистон дигар мешаванд, хабар медиҳад Спутник Ӯзбекистон бо такя ба қарори комиссияи вижаи ҳукуматии мубориза бар зидди коронавирус. аз 15 март талабот барои супоридани ҳатмии ташхиси коронавирус дар вокзалҳо ва фурудгоҳҳо барои мусофироне, ки ба кишвар ворид мешаванд, бекор карда мешавад. барои ворид шудан ба Ӯзбекистон тавассути ҳавопаймо ё роҳи оҳан бояд санади манфии коронавирус, ки на дертар аз 72 соат пеш аз сабти ном ба ҳавопаймо ё қатора дода мешавад, пешниҳод карда шавад.
дар ояндаи наздик рӯйхати лабораторияҳое нашр карда мешаванд, ки натиҷаҳояшон дар Ӯзбекистон эътироф карда мешаванд. дар айни замон вазъи ҳамагирии коронавирус дар Ӯзбекистон мӯътадил арзёбӣ мешавад. кишварҳои халиҷи Форс дар иҳотаи тӯфони азими Рек дармонданд. зимнан бо ин офати табиӣ ҳамчунин дамои ҳаво низ сард шуд. кишварҳои халиҷи Форсро тӯфони шадидтарин фаро гирифтааст. вай ба Арабистони Саудӣ ва Қатар таъсир расонд. обу ҳавои бад бо гармии ғайримуқаррарӣ барои ин вақти сол оғоз ёфт ва он гоҳ шамол сар карда абрҳои Регро баланд кард. биноҳои истиқоматӣ, роҳҳо ва мошинҳо ҳама бо қабати ғафзи хок ва Рег пӯшонида шуданд. зимнан парвози ҳавопаймоҳо маздод шудааст. тӯфони Реги ҳамроҳи худ хунукӣ овард. дар пойтахти Қатар, шаҳри Доҳа, ҳарорати ҳаво якбора то 16 дараҷа гармӣ поён омад. сомиёни азиз, қабл аз анҷоми барнома шуморо бо вазъи обу ҳаво шинос мекунам. мувофиқи иттилои обу ҳавосанҷон, имрӯз ҳаво дар шаҳри Хуҷанд 3-6 дараҷа гарм шуда, ҳавои абрнокӣ дар назар аст. дар шаҳри Душанбе низ ҳаво аз 7 то 10 дараҷа гарм шуда, абрнок боқӣ мемонад. дар шаҳри Панҷакин низ, чун дар шаҳрҳои Хуҷанд ва Душанбе, аз 2 то 8 дараҷа гарм мешавад. ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар, танисияту некном бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.